рӯзҳои истироҳатии мавсими тобистонаи шаҳри Москваро сокинону меҳмонон меъбад бо чунин ҳамоишҳои рангину тамошобоб метавонанд пешвоз гиранд. Якумин фестивали савту суруди фарҳангии миллии Хуршеди Шарқро ки дар ҷараёни баргузории он зиёда аз 15 давлати дунё аз ҷумла бахши фарҳангии сафароти ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия бо ҷалби ромӯшгарону сарояндагони тоҷик иштирок кард, меҳмонону сокинони шаҳри Москва хеле хуш пазируфтанд. вазорати фарҳанги Федератсияи Русия ҳамасола дар маросими тобистон бо ҷалби сафоратҳои дар Русия буда барои фароғати сокинону меҳмонони шаҳри Москва барномаҳои рангини консертиро ба роҳ мемонад. ташкили чорабиниҳои фарҳангӣ дар мавсими имсола низ аллакай оғоз ёфтаанд. фестивали имрӯзаи мо савту суруди фарҳанги миллӣ бо номи Хуршеди Шарқ якумин намоиши фароғатӣ аст ки хушбахтона ҳунармандони тоҷик низ кишвари моро муаррифӣ мекунанд. баргузории чунин чорабиниҳоро метавон дар мустаҳкам кардани риштаи дӯстии халқу миллатҳои гуногун саривақтӣ номид. чорабинии фарҳангӣ аз нисфирӯзӣ оғоз ёфта барои ҳунарнамоии гурӯҳи санъаткорони ҳар кишвар вақти муайян ҷудо шуда буд. дар ин рӯз боғи фароғатии Сокольники шаҳри Москва хеле серода менамуд. тамошобинон новобаста аз халқету нажод мусиқиву суруди писандидаи худро бо рақсу кафкӯбиҳо мухлисӣ мекарданд. Меня зовут Владислав, я родом из Душанбе, солнечного нашего Таджикистана. Давно не был в городе, очень соскучился, по солнцу особенно, по продуктам. Вот. Хочу передать всем привет, кто знает, не знает. Вот. Всем здоровья, очень приятно, вот попал на такое мероприятие на родину. Вот. Был у меня восточный обед сегодня, соскучился по восточной кухне. Вот. Ну, в принципе, очень рад, что вот встретился. خیلی خورسند که از تاجیکستان شهر مسکو اومده برآمد کردن. ما ایلمون که اومده سرچمون خیلی خورسند شد هموطنای خودش رو دیده. ما هر هفته با پارکای مسکو میبیم استراحت کنیم و ما خیلی معقول است. امروز پارک ساکولنیک اومدیم که تاجیک‌ها خودمون برآمد کردن. خیلی خورسند شدیم، پسرچمون رقص کرده خورسندی کردن. бо воситаи ҳунари навозандагӣ ва сарояндагӣ низ ҳунарманд метавонад барои муаррифии давлату миллаташ саҳм гузорад. дар фестивали мазкур низ аҳли ҳунари тоҷик то андозаи рисолати худро иҷро намуданд. исботи ин гуфтаҳо таваҷҷӯҳи зиёди шаҳрвандони Москва ва дигар меҳмонон ба ҳунарнамоии ҳамватанони мо буд. якумин фестивали савту суруди фарҳангии миллии Хуршеди Шарқ ки ба хотири таъмини фароғати меҳмонон ва сокинони шаҳри Москваи Федератсияи Россия ба роҳ монда шуд, тамошобинони зиёдро ба ҳам ҷамъ овард. санъаткорони тоҷик низ дар ин чорабинӣ бо пешниҳоди 5 навъи жанри суруд ва мусиқӣ ҳунарнамоӣ карданд. баромади санъаткорони тоҷик барои ҳамватанон бахусус меҳмонони шаҳри Москваи Федератсияи Россия басо ҷолибу хотирмон буд. абубакр Шарифӣ, Ҳабибуллои Хушбахт, шаҳри Москва, ҷаҳонамо.